ба саҳнаи рақобат мебарад. Комроншоҳи Устопирён ин чеҳраи ошно, ки дар корномааш ду маротиба унвони қаҳрамони дар чемпионати Осиёро дорад ва ҳамчунин се маротиба барандаи Гранд-слам, ки дар ҷудо баландтарин дастовардҳои ӯ ба шумор меравад. ва дар хусуси муин месазад гуфт ки ин паҳлавон ҳам варзишгари ҷавони ноҳияи ҳамадонӣ аст ва чун дар душанбе шаҳр ки иқомат мекунад донишҷӯ аст ва таҳти роҳбарии Шералӣ Бозоров дар толори варзишии паҳлавон тамрин мекард ва бештари машқҳои дастаҷамъонаи рӯзҳои сешанбе ва ҷумъаро ҳам бештар дар толори Парвиз Собиров сомон медод ва ба дараҷаи касбӣ ва маҳорати ин паҳлавон агар ҳам як бори дигар ба ин саҳифа дида дузем он қадар комёбӣ ба даст наовардааст дар миёни ҷавонон дар чемпионати мамлакат соли пор дар ноҳияи Ҷаббор Расулов ҷои сеюм насибаш гардид ва дар бозиҳои варзишии Тоҷикистон ва дар чемпионати ҷавонони Тоҷикистон ҳам дар самбо ва дар мушини миллӣ ҷоизадор маҳсуб меёбад. Паҳлавони хеле ҷавон аст. Ман фикр мекунам ки дар муқобили Комроншоҳ имрӯз акнун истодагарӣ карданаш ҳам ин як қадами қавии паҳлавон ба роҳи пардои дастовардҳояш ба ҳисоб меравад. дуруст аст. Лаҳзаҳои аввали даст ба гиребони ҳамдигар задан ё чанг ба гиребони ҳамдигар задан дар ҷустуҷӯи ҳамон мавқеи қапидани мувофиқ ҳастанд ҳар ду варзишгар ва ба назар мерасад, ки ҳамон марҳилаи гирифтан ё гордгирӣ ба таъбири дигар, ки як оғози рақобат барои ба ҳам даромехтан ё дарафтидани варзишгарон аст, чандон мусоид набуд аз ҳар ду ҷониб. аз ин рӯ акнун Комроншоҳ маҷбур мешавад, ки рӯ ба ҳамон амалкарди кор дар замин биёрад ва ба ҳамин тартиб чун борҳо таҷриба кардааст Комроншоҳ ҳамин бахши неваза ё шими ваза ҳамон амалкардҳои кор дар замин ба сони буғӣ кардан ё ладу додани даст ё нафасгир кардан ин теъдоди зиёди иштирок дорад дар рақобатҳои фаслҳои ҷудои ҷаҳонӣ. Аз ин рӯ аллакай эҳсос мешавад, ки ин таҷриба дар ҳамин мусобиқоти байналмилалии ҷоми президенти ҷумҳурияти Тоҷикистон низ ба кор меравад. бале як лаҳзаҳоеро мебинем ки албатта барои Комроншоҳ ҳам ҳамчун як фурсат ё марҳилаи омодасозии худ ба даври баъдиро дорад ва муин ҳарчанд инҷо руҷӯъ мекунад таваҷҷӯҳ дорад аллакай ҳаросаш ҳам баъд аз дақиқаи аввал андаке гум шуд, аммо таҷриба боз як нақши худро дорад. Комроншоҳ метавонад дар ин ҷараён ки ҷавононро ҳам боз дучори мушкилӣ кунад дар рафти ҳолатҳои мусоиди кор дар замин ҳам як нақш як мавқеи шоисаи худро ҳам нишон диҳад ва бояд чунин ҳам бошад. як касбияти болои Комроншоҳ агар мо ҳам боз инҷо таваҷҷӯҳ кунем ягона афроде фарде маҳсуб меёбад ки ду кара чемпиони Осиё аст ки то кунун ин натиҷаро ягон паҳлавони Тоҷикистон насиб нагардидааст ва шидо таҳдид мекунад паҳлавони хилъати кабуд доштаро ва акнун раванди мусобиқот собит кард ки аллакай Комроншоҳ ба монанди ана ҳамон ҳарифе ки бале шояд ҳарифаш бошад, ҳоло мо якним дақиқаи дигар намояндаи Ӯзбекистонро дар назар дорем, Авазмуродов ки аллакай ба вохӯрии нима ниҳоӣ баромадааст ва акнун тадбири фардои муборизаро ҳоло ҷӯё мешавад ва оҳиста ҳам ҳамин тарзи майдондорӣ фикр мекунам барои Комроншоҳ мусоид аст. бале ҳамон тавр ки қаблан ҳам зикр кардем, яъне таҳдид дошт шидо ба хотири камкорӣ гурез аз усулҳои ҳариф. ба ҳамин тартиб муин як корди зарди ҷазо ё ҳамон шидо гирифт ва аз ин назар Комроншоҳи Устопирён пешсаф аст ва ба ҳамин тартиб аммо чун гуфтем дар бахшҳои мухталиф метавон дар ҷудо даст боло шуд, вале мухлисон ҳамон партобҳои ҷазоби болои шона, партобҳои камариро интизоранд аз чеҳраҳои саршинос ва аз ҳамон варзишгарони номошно. нисбат ба ду рӯзе ки Каримхон мо ин рақобатҳоро тамошо кардем, шумораи иштирокчиён ҳам андаке мухлисон ҳам андаке бештар шуданд
чунки рӯзи охир аст ва дар ду вазн паҳлавонони номӣ бале ҳам Комроншоҳу ҳам Темур Раҳимов ва чанд тан аз варзишгарони мо имрӯз дар марҳилаи чорякниҳоии ин мусобиқот қарор доранд. бале дуруст аст, чун дар мавриди мухлисон гуфтем, воқеан ҳаводорону алоқамандон ба ҷудо дар Тоҷикистон хеле зиёд ҳастанд ва ҳатто метавон гуфт ки дар сурати яъне имкон доштан ё вуруди озод доштан варзишгарон метавонистанд ки саҳнаи ҳамин баргузории рақобат ё ҳамин салони нишастгоҳро яъне моломол аз тамошочиён кунанд ва воқеан варзиш ҳам бидуни мухлисон қариб ки зинате надорад. ҳар як шӯру шавқ, ҳар як ташвиқи онҳо метавонад ангезабахш бошад, як ҷанбаи нерӯбахш бошад барои варзишгароне ки рақобат мекунанд. ба ҳамин тартиб Комроншоҳ то лаҳзаи поёнӣ бубинед бо ҳамон амалкарде ки дошт пешсаф аст ва билохира ин равиш, ин шева ки бале суми гаеши мегӯянд дар ҷудо, яъне як шевае ки дар ҳоли ҳариф иҷрои усул мекунад, ӯро чархиш дода ва гирифтани имтиёз. Амал ва баъд аз ҳамон воқиф набудани муқобили усул дар радифи муборизаи худи Орипов аллакай Комроншоҳ ин тартиби сабқатро хеле хубтар медонад ва бидуни сарфи қувваи зиёдатии ҷисмонӣ ва озодона ҳам ин корро хуб анҷом дод. Ҳарчанд мо ва мухлисон ҳам интизор буданд ки аллакай дақиқаи аввал барои Комроншоҳ боз ҳам беҳтару ҷолибтар мешавад ва бубинед ки корро худ муин шурӯъ кард, аммо иштибоҳаш бисёр ҳам касбият инҷо нақши созгор дорад ки инро ҳам Комроншоҳ бисёр сари вақтӣ дарёфт ва